салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, имрӯз як нуқтаи савдора бори дигар ма шумода тавсия метиҳам. Беҳад либосакҳои хушро овардиан, алал хусус анамин намуд палтоҳо. Марҳамат бинен, беҳад палтои фасонанд, 200 сомон ҳамагӣ. Ин хеле нарх дар ягон ҷо нест. Тамошобино инаи мехша бо метонен ҷудо гирену мехаш ҷудо мешава. Бе мехам пушен ҳам қахшрувай ғавсай. Баъд дохилша бинен астарак дора. Ин хеле моделҳо ҳозир қиматан бозорда. Лекин шумо анами нуқтаи савдо биёен 200 сомонда анами хел палтора харидорӣ карда метавонед аз анами нуқтаи савдо. Бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, 12 дарвоза, 9 қатор. Духтарако биёен анами 9 қатор. Занҳои азиз, шумо ҳозирам бекор гаштед. Леки духтаракое ки дар хона нишастаган, аллакай кора сар кардаган дар ширкати Атомӣ, анам хе маош гирифтестиян. И чекҳои духтарое ки дар ширкати Атомӣ кор кардестиян. Бинен ҳар 2 ҳафта маош доранд. Ман худмам кор кардестам дар ин ширкат. Насиб карда бошад ба наздикӣ дар Тоҷикистонам кушода мешавад ин ширкат. Иншалло ки мо ҳам анам хе маошҳои хуб мегирем духтаро. Хубиш дар ин ай духтаро ки ҳар моҳ иҷа харид нестай. Дар 6 моҳ як маротиба харид мекунен тамом. Баъдан командатона ба қувват мекунен, маош мегиред. Ранги анами духтаро иҷа дар инами хоҳараке ки рақамаш дар рӯи экранай чи гирифтагиай, оилкоша гирифтагиай, банка иҷа бинен. Барои шумо анамхе навор карда нишон додестае ки бинен ки дар ҳақиқат ҳам аз ширкати Атомӣ маоши хуб мегирӣ. Хубиш дар ин ай ки балотон намесӯзад духтаро. Мисол тез харид надора. Аз звания ки мегиред аз ӯ звания намеафтед. Марҳамат дар анами хоҳарак бинависед, бо кора мефаҳмона. Дар Тоҷикистон ки кушода шид, шумо маошҳои хуб аллакай тайёр мегирен. Ира бинен охи. Ман рақамҳои савдогарам мемонам. Даставкаям доранд. Инами рангошунай. Ина каседа мисол мех дар кор нест, мехаш махқул нест, мехша ҷудо мекунен духтаро. Размеро ҳамаш ҳастай. Марҳамат, бори навинка. Иҷада ҳам қарангои бисёр доранд духтаро. Бовар кунен хушруванд. Аз сабаби ҷо майдаяй ҳар якташа мисли дигар магазинҳо, мисол манекено да хушрӯ када нишон дода намешава, мушкил таракай. Лекин ира бинен дарозиша охи. Қариб тозону ай дарозиш. Мана ин рангош. Баъд инахе аднатонишам ҳаст. Ина нигоҳ кунанда аднатониёшам ҳаста. 200 сомон. Беҳад качествои нақс. Мана аднатониш, ина капюшондорш. Диден духтаро? Фасон. Ана баъдан духтарако нигоҳ кунен чӣ хел паваёи хушрӯ дора куртка. Курткаошон ҳамаш 150 сомонӣ. Беҳад нархи хуб духтаро. Боварӣ дорум омаден ҳатман мақултон мешава. Ира бинен ҳар намуд, ҳар фасон дора. Фақат ки иҷада бояд ковен духтаро. Барои борошон беҳадам зиёдай. Мана ин тараф курткора бинед. Кӯтоҳ, дароз, ҳамаш як нарх. 200 сомонӣ. Мана 150 сомонӣ. 200 сомон палтояй. Куртка боша ҳама намудуш 150 сомон. Ини қисми болора биненда. Чихе курткачаошон хушруванд. Сабукак. Мана иношам хушру. Мана иноям беҳад фасон. Баъдан кардиган доран 130 сомон кардигани турецкӣ. Аз ин кардигано ман нишон додагӣ будам, навор доштем. Ҳозир бошад бо чанд тай дига моделое ки тамом шуда буд, ҳамун модело омадагӣ ай духтарако. Мараман ина қисми болора бинен, ҳама намудуш ҳастай. Бо шумо нависен шона сураттон мепартоянд духтаро. Сурада бо хушрӯтар мебинен. Рақамҳои савдогар дар рӯи экран ҳастай духтарако. Бемалол метавонед нависен. Шумода фаҳмонанд. Ана блузка, инаи вай, бадаласка, иҷада чанд намудош ҳастай. Ҳамаш 50 сомонӣ духтаро. Мана духтарако каседа дар корай. Омада аз анами нуқтаи савдо харидорӣ кунен. Брюкои ҷинс духтаро. Брюкои ҷинсам бисёр доранд. 100 сомон. Мана
اینا جنسای اوریجینالن، هیچی نمیشوند. باز باور کنید هم خیلی جنسی تازه یافتن قینچ دگه بزرده. من 100 سومون دوکای جنسی فسون همه نمود مدل ها هست ایجاده. چی مدل که میخواهین پیدا میکنین دخترکو. من به حد فسون رنگوشم خودشم. خلاص کدو مدل که بختون در کره دخترکو بنویسین شونه که مده همی مدل در کره صورتشم میپرتوین تونه. من خلاصه دخترو بیاین با ای پیش بینین باوری دارو محقولتون میشوه. زیرا که هم انتخابی پلتوشون هم انتخابی کرتکا و بروک و همی و دوسکوشون به حد زیاده. بعد نرخشون ارزونه، به حد ارزونه از بعضی نقطه سوداها. برای هوای دخترکو بازار کاروان طرف تیلو بازار 12 دروازه 9 قطار بیاین. انا اینا همش 50 سومانی دیدید 50 سومان.